агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 8 июли соли 2024 аз ошкор шудани як мавриди тасарруфи кӯмаки фондҳои хориҷӣ ба маблағи беш аз 200 000 сомонӣ аз сӯи як корманди ҳукумати ноҳияи Фархор хабар дод. маркази матбуоти агентӣ дар гузоришаш гуфт санҷиши молиявию хоҷагидорӣ дар фаъолияти шӯъбаи кишоварзии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Фархор нишон додааст ки аз моҳи октябри соли 2023 то моҳи марти соли 2024 аз ҳисоби фондҳои кӯмаки хориҷии Ассотсиатсияи байналмилалии рушд ба шӯъбаи кишоварзии ноҳияи Фархор 374 тоннаю 999 килограмм тухмиҳо ва нирӯҳои минералӣ ворид гашта, ин ҳама кӯмакҳо барои нигоҳдорӣ ва тақсимоти минбаъда ба хоҷагиҳои деҳқонии осебпазири ноҳия ба мутахассиси пешбар мусоҳиби ҳамин шӯъба Исмоилов вобаста карда шудааст. худи Исмоилов ё наздиконаш барои шарҳи қазия дастрас нестанд, вале бино ба фарзияи тафтишот дар ин муддат Исмоилов ки ҳамчун шахси дар ӯҳдааш масъулияти моддӣ вогузоршуда ба ҳисоб мерафт, қасдан ва бо мақсади тасарруфи маблағҳои кӯмаки фонди хориҷӣ аз тухмиҳо ва нирӯҳои минералӣ миқдори 247 тоннаю 290 килоашро ба хоҷагиҳои пешбинишуда тақсим намуда, боқимонда 20 тоннаю 85 килограмм тухмиҳо ва нуриҳои минералиро ба арзиши умумии 24822 сомонӣ бо роҳи сохтакории ҳуҷҷатҳои муосибӣ тасарруф карда ба эҳтиёҷоти шахсияш сарф намуд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Исмоилов бо моддаҳои 257 қисми 3 банди в, 314 қисми 1 ва 323 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, он баъди анҷоми тафтиши пешакӣ барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол карда шудааст. ба Исмоилов бар асоси қисми 1 моддаи 314 барои сӯистифода аз мансаб ҳамчун ҷазо ҷарима ва ё то 3 соли зиндон таҳдид мекунад. бар асоси моддаи 257 барои тасарруфи кӯмакҳои хориҷӣ ба маблағи махсусан бузург ҷаримаи ҳангуфт ва ё аз 7 то 12 соли зиндон таҳдид мекунад. тоҷикистон яке аз давлатҳои фасодзадатарини дунё дониста мешавад. аз ин кишвар дар бораи тасарруфи ёриҳои хориҷӣ низ шикоятҳои зиёд ба даст мерасанд, вале мавридҳои барои чунин аъмол кушодани парвандаҳои ҷиноятӣ ва ба ҷавобгарӣ кашондани мансабдорони муттаҳам дар дуздии кӯмакҳои созмонҳои хориҷӣ ҳодисаи хеле нодир аст.